имрӯз бозии суперҷоми тоҷикистон оид ба футзал баргузор шуд. Барои дарёфти ин ҷоиза ду дастаи пурқуввати мамлакат Соро компания ва Сипар мубориза бурданд. ҷоми олии футзали кишвар дар душанбе боқӣ монд ё ба шаҳри Хуҷанд рафт? Таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши ҳамкорони мо. нимаи дуюми имрӯз бозии суперҷоми тоҷикистон оид ба футзал баргузор гардид. Барои дарёфти ин ҷоиза дастаҳои Соро компанияи Душанбе ва Сипари Хуҷанд мубориза бурданд. бозии мазкур дар маҷмӯаи варзишии кумитаи андози шаҳри Душанбе баргузор гардид. рақобати дастаҳо барои соҳиб шудани ҷоизаи мазкур пуршида сурат гирифта бо ҳисоби 4-2 ба суди тими Сипари Хуҷанд хотима ёфт. ҳисобро бозингари дастаи Сипар Дилшод Саломов дар дақиқаи 8-уми рақобат боз кард. дар дақиқаи 20-уми вохӯрӣ бозингари тими Сипар Собирҷон Гуляков бо як маҳорати олӣ тӯбро бори дуюм ба дарвозаи дастаи Соро ворид сохта ҳисобро ду боло сохт. қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба суди дастаи шаҳри Хуҷанд ба анҷом расид. дар пайти дуюми дидор аз ҳайати дастаи Соро компания Муҳаммад Шарифов голзанӣ намуду умеди мухлисони тими душанбегиро зинда кард. дери нагузашта Собирҷон Гуляков голи сеюми дастаи футзали Сипарро ба самар расонид. футзалистони дастаи Сипар дар як ҳолати дигар аз комбинатсияи хубу саривақтӣ истифода карданд. маҳз ҳамин бозигузории сатҳи баланд боис бар он шуд ки Собирҷон Гуляков тӯбро ба дарвозаи холии тими Соро ворид созаду голи чаҳоруми вохӯрӣ ва сеюми худро ба қайд бигирад. бо вуҷуди 4 гол хӯрдан бозингарони дастаи Соро компания умеди худро наканданду талошҳои зиёд карданд ва дар натиҷа Некрӯз Али Маҳмаду муаллифи голи дуюми дастааш гардид. ёдовар мешавем ки дастаи Сипар бори дуюм аст ки барандаи суперҷоми Тоҷикистон оид ба футзал мешавад. бори аввал ин тими футзали шаҳри Хуҷанд соли 2017 ҷоизаи мазкурро молӣ худ карда буд. бо баргузории суперҷоми Тоҷикистон ҳамакнун мавсими мусобиқоти футзал дар мамлакат расман оғоз гардид. ҷомро ба фарози сари худ ва тамоми футзалбозони дастаи Сипар баланд мебардорад. Табрик ва таҳният мегӯем.